شما برنامه اطلاعاتی پیغام اینک در برنامه ما تماشا کنید. санаи 28 июли соли равон дар натиҷаи боронҳои пуршиддати кӯтоҳмуддат дар деҳаҳои роҷ ва равоти ҷамоати деҳоти амондара сели калон омада ба иншоати хоҷагии халқ ва шаҳрвандон зиёнҳои калон расонид. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода бо ҳамроҳии роҳбарони масъул ба деҳаҳои аз офати табиӣ зарардида омада барои барқарор намудани харобиҳо ва кӯмак ба сокинон масъулинро вазифадор намуд. тавре қаблан хабар дода шуд, санаи 28 июли соли 2023 ба деҳаҳои роҷ ва равоти ҷамоати деҳоти амондара бар асари сели калон зиёнҳои гуногун ворид гардид. дар натиҷаи ин офати табиӣ хушбахтона талафоти ҷонӣ ба хай гирифта нашуд, вале инфраструктур яъне иншооти муҳими хоҷагии халқ, роҳу кӯчаҳо, ҷӯйбор, хатҳои оби полизӣ нӯшиданӣ хароб гардида ба чандин хонаи сокинони ин деҳаҳо силоба ворид шуд ва қитъаҳои шолизор пахш гардиданд. раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода худи ҳамон рӯз бо ҳамроҳии кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр воҳидҳои сохторӣ аз деҳаҳои бар асари офати табиӣ зиёндида дида намуда ба масъулин дастур дод ки бояд масъалаи ба ҷои амн кӯчондани хонаҳои дар минтақаҳои хавфнокро ҳаматарафа омӯзанд барои таъмини ҳарчи зудтари оби нӯшокӣ ва полизӣ, аз навсозӣ ва таъмири роҳҳо, пулҳо, аз қуму шағал ва пасобҳои сел тоза кардани ҷойҳои зиёндида тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. худи ҳамон рӯз техникаҳои гуногун барои тоза кардани роҳҳои асосӣ ва оқибатҳои офати табиӣ машғул шуданд. раиси шаҳр аз манзили чандин сокинони деҳаҳои равод ва роҷ дида намуда бо сокинони ин манзилҳо суҳбат кард. суҳбати раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода бо як нафар бону сокини ин деҳа хеле самимӣ ва умедворкунанда буд. худо ба шукр зиндаи раҳмат омада моҳон ашумҳон ягон чиз рай намекунем. якта сар дорам, сета духтар буроман мон дарафт хаба барои ҳимояи худо мешуда ҳамун боло ба мая имор дуэтажа кара гирифтам. майлаш ин худо нигоҳ дора ин бобоӣ падар арёс караги ҷанговар будам. аку чо кунем ҳамин худо хоҳад ин моҳон ашумон ҳамин омадаготам ҳазор раҳмат. хола ин пули ҳалол карда шудаги худо хоҳад ягон таъсир намеарасад азиқ нашад. раҳмат ҳамотон як доте хо омадатон салома равитон ҳамин офата дигар набинем. худои худованди карим ҳама лои шерали гуфтагидаги зинда бошем. воқеан бо дастури раиси шаҳр дар деҳаҳои равод ва роҷ аллакай корҳои барқарорсозӣ бо муваффақият оғоз ёфтанд. таъкид гардид ки дар сурати аз тарафи сохторҳои марбута махсусан шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент, ҷамоати деҳоти Амондара ва худи мардум ва соҳибкорони саховатпеша мо метавонем оқибатҳои ин офати табииро дар муддати хеле кӯтоҳ бартараф созем. субҳи ҳар ҳафтаи рӯзи душанбе маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор мегардад. дар маҷлиси ҳафтавори навбатӣ асосан масъалаҳои шаҳру шаҳрдорӣ мавриди таҳлил қарор гирифт. дар маҷлиси ҳафтавори назди раиси шаҳри Панҷакент нахуст масъалаҳои ташкилӣ баррасӣ гардид. ғолиб гадоев ба вазифаи раиси кумитаи идораи заминии шаҳри Панҷакент таъин гардид ки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба ӯ дар ин вазифаи масъулиятнок комёбиҳо орзу намуд. ҳамчунин дар маҷлиси ҳафтавор гузориши мудири бахши сайёҳии назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр Назира Исроил шунида шуд.
ва аз ҷониби роҳбарият ҷиҳати пурсамар намудани фаъолияти ин шуъба вазифаҳои мушаххас дода шуд. дар маҷлиси ҳафтавор ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи роҳбарони масъулро пеш аз ҳама ба ободу зебо сохтани шаҳру деҳот, таъмиру асфалтпӯш кардани роҳҳо, истифодаи оқилонаи замин, киштаи зироатҳо барои ҳосили дуюм, омода намудани иншооти гуногун ба давраи тирамоҳу зимистон, омодагӣ ба соли таҳсили нави 2023-2024, беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ, бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ дар деҳаҳои равот ва роҷи ҷамоати деҳотӣ Амундара, беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба сайёҳон, ташкили мусобиқаҳои варзишӣ, пешгирии зиёдаравӣ ва намоишкорӣ дар маросими ҷашну маъракаҳо, назорат аз болои коргузорӣ дар бахшҳои гуногун, ҳимояи муҳити зист, таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ, оби нӯшокӣ равона карда, дастуру супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин раиси шаҳр ба аҳли фарҳанги шаҳри Панҷакент барои шарафёб гардидан ба баҳои баланди ҳайати ҳакамони фестивали озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Андалеб 2023 дар даври вилоятӣ арзи сипос кард. дар хотимаи ҷаласаи ҳафтавор раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода роҳбарони масъулро вазифадор кард ки иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ки аз 1 августи соли равон ҳамаи пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасониҳои давлатӣ ба таври ғайринақдӣ амалӣ карда мешаванд, таҳти назорати ҷиддӣ қарор дода талаботи онро пурра таъмин намоянд. тавре қаблан иттилоъ дода будем санаи 28 июли соли равон дар яке аз деҳаҳои калонтарини ноҳияи айни деҳаи Урметан бар асари сели калони даҳшатбор ба даҳҳо иншооти муҳим, манзилу заминҳои сокинон, чорвои онҳо зиёни калон расид. санаи 30 июли соли равон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ барои зарардидагони офати табиӣ дар деҳаи Урметани ноҳияи айнӣ масолиҳи сохтмонӣ, маҳсулоти хӯрокворӣ дастрас намуд. ба ҳамагон маълум аст ки санаи 28 июли соли 2023 дар водии Зарафшон аз ҷумла ба деҳаи Урметани ноҳияи айнӣ низ сели калон омада ба хоҷагии халқ, ҳавлию манзилҳои шаҳрвандон ва иншооти гуногун зиёнҳои калоне расонид. аз рӯи иттилои масъулин дар ин деҳа низ талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, ҳидоятҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ҷиҳати дастгирии хонаводаҳо ва минтақаҳои аз офатҳои табиӣ зарардида, аз ҷумла сокинони деҳаи Урметани ноҳияи айнӣ, як ҳайати воломақом таҳти роҳбарии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҳамроҳии кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр, собиқадорони соҳаҳои гуногун ба деҳаи Урметани ноҳияи айнӣ омада бо мардум аҳволпурсӣ карданд. зимни мулоқот бо сокинони зиёндидаи деҳаи Урметан ки инҷо низ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ ҳузур доштанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода изҳор дошт ки мо дар ҳама гуна ҳолат дар паҳлӯи бародарон, дӯстон ва ҳамсоягони наздикамон аз ҷумла ноҳияи айнӣ ва деҳаи Урметан қарор дорем. барои зиёндидагони деҳаи Урметани ноҳияи айнӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент масъулии сохтмонӣ аз ҷумла шифер, семент, маҳсулоти хӯрокворӣ ба монанди гӯшт, нон, равған, орд, макарон,
меваю полизиҳо ва сабзавот тақдим гардид, ки аз ин дастгирӣ ва таваҷҷуҳу ғамхорӣ мардуми Панҷакен сокинони деҳаи Урметан бо як арзи сипос сухан гуфтанд. мо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ шахсан мардуми Урметан ноҳия айнӣ мерасонем, ки имрӯз талафоте ки мақсад дар ноҳия айнӣ деҳаи Урметан шуда, ҳамеаш барои мо як кифоя аст. Хеле талафоти мақсад, бале ин талафотое ки дар тарафи чи ҳастаст, табиӣ ҳастаст. Иншоаллоҳ ки бо дастгирии давлату ҳукумат, бо дастгирии шахсони саховатманд бартараф мешавад. Шукргузорӣ мекунем ки мардуми Панҷакен тамоми минтақа ба мо чи телефонӣ, чи ёрии моддии маънавӣ расонида истоданд. ман сокини ҳамин ноҳия, сокини ҳамин деҳа Шарифова Маҳбуба. раҳмат ба шумоем ки шумоем моин ҳоло мо хабаргирон шидаятону раҳмат ба ҳукумати республика ба ҷаноби олӣ миннатдории худамро изҳор мемоям. ҳазорон бор раҳмат. намояндагони шаҳри бостонии Панҷакен ба ҳавлиҳои зарардидагон даромада бо онҳо суҳбату мулоқот карданд, аҳволпурсӣ намуданд ва изҳор доштанд, ки воқеан бо дастгирии бевоситаи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Соғд, ноҳияи Айнӣ ва мардуми Панҷакенти Бостон ҳамаи оқибатҳои офати табиӣ бартараф хоҳад шуд. гузориши Аббос Ҳамросода, Исмоилҷон Холов аз деҳаи Урметани ноҳияи Айнӣ. бинандагони гиромӣ, ёдрас мешавем ки шумо барномаи иттилоотии пайғомро тамошо мекунед. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакен даври вилоятии фестивали озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Андалеб 2023 доир гардид. эҳёи ҳунару истеъдодҳо, арҷигузорӣ ба аҳли фарҳангу ҳунар дар сиёсати фарҳангии ҳукумати мамлакат бо дастуру раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷойгоҳи хосаро соҳиб аст. дар кӯҳи фарҳанги шаҳри Панҷакен давраи вилоятии фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии Андалеб 2023 баргузор шуд. қабл аз оғози фестивал озмуни ҷумҳуриявии Андалеб 2023 ҳайати ҳакамон аз ҳунару ҳунармандии мардуми шаҳри бостонии Панҷакен аз ҷумла атласу адрасбофон, қуроқдӯзон, қолину гиленбофон, ҷомадӯзон, кӯндалаккашон, рассомон, кулолгарону оҳангарон, дуредгарон дидан намуданд. طبق نظامنامه فستیوال آزمون سرود همسرایان بسیار آوازه، نوازش عمومی با سازهای ملی موسیقی، نمایش سر و لباسهای ملی، رقص و سرود و نوازش یکه، نمایش پارچه از جشن و عنعنه‌های مردمی، دویت، سرود عنعنوی، صحنه‌چی حجوی، سویت وکالی، خورئوگرافی از جانب صنعتکاران و طراحان شهر با مهارت بلند پیشکش هیئت حکمان و تماشابینان کرده شد. هیئت حکمان دوره ولایتی فستیوال آزمون جمهوری تلویزیونی اندلب 2023 را از روی 10 نامیناسیون جنببست نموده به اشتراکچیان 119 خال معین کردند. همه تهیه‌گران و اشتراکچیان دوره ولایتی فستیوال آزمون جمهوری تلویزیونی اندلب 2023 را با این دستاورد نظر تبریک و مبارکباد نموده برایشان موفقیت‌های نوبتی تمنا داریم. گزارش دلشاده حلیمова و اسماعیل جان خولف. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. چون همیشه آرزوی یگانه ما سلامتی و سربلندی شماست. خیر.